салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст. Анани намуд шарфҳои материалш барашкай. духтаро лавош мрамрай. дизайни аҷоибот хушрӯ расветка доранд духтаро. ё 100 сомона. шарфи ҳам паҳмаки хушрӯ, ҳам калоне ба расветка дорад. бежви, анаи гразнорозови, розвича, зарди тилӯи, бирӯза. писташки да, ҳам хеле хулас. нархи донаш 100 сомон. Оптон гирем бояд чи нуро арзон мекунем. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. ба духтарако шумо ни шарфро мефрестидем. Чанд қабақ? ё ҳастан духтаро 250 сомон. лекин оригиналай хеле дастдӯзди шовка нестай. Расветка дорам. Ёрон шарф паҳмай. бархатошон тоза духтаро. хеле простак бархат надорад. нигоҳ кунем маълум ахлиш алакай. Регал. ина расветкош саб, сери, бежви, молочный, зарди тилои. Сирхи короче бардове. ба духтаро ни шарф омадаги 130 сомон. Маечни бори Дубая. нигоҳ кунем эмблемаша. касе конкретни харидорай марҳамат. видео кунам. духтарако тамом ай ҳама рангуш будай духтаро. ирам ҳам хе 100 сомонӣ. чиқа дида дизайни фасон сангои рангаи ха миллион дорад. ирам барашкай духтаро. иш барашка нест, мокрни ай. чиқа хушрӯй материалаш. ирам дута ранг дорад. ина духтаро ҳозир нишон додам, охиро нишон дадем. 100 сомона гразнорозови сирхи рӯшан. розбича расветкош аз конкретни харидорда истифода мекардем. кабути осмонӣ бо бирӯза. короче чандта ранг дора. ранги сиёҳ ҳам духтаро дора.